Асалом, асалом. апай Фаранос, ин шумоед? Бале, ман. Боз кӣ мешуд? Апай Мастона ягон каси дигар нест? Не, апай Мастона бемор шудааст. Маро равон карданд ки ба назди ту биёям. шумо магар маро мезанед? ман ягон гуноҳ накардам. ҳамагӣ 3-4 дона чормағзу 3-4 дона печен хӯрдам. ҳеҷ гуноҳам накарда будаеку, ҳа? Не, асал, ман туро заданӣ нестам, балки имрӯз Мастона ки бемор шудааст, маро равон карданд ки бо ҳамроҳи ту кӯчақанд омода кунам тоин ки тамошобинон аз дидани боз як ширинии дигар маҳрум нашаванд. Барои ҳамин ҳам мо имрӯз бояд якҷоя бо ту ягон ширинӣ омода кунем. яъне шумо ҳозир гуфтанед ки мо ҳозир торт мепазем? торт, асалҷон, чӣ тавре ки фаҳмидӣ, қаноҷи асосӣ бемор шудааст ва одатан дар ҳолатҳое мешаванд ки мо саросема ҳастем ё ки ягон ҳолатҳои ғайри чашмдош чунин ҳолатҳо рух медиҳанд ва мо саросема ҳастем. Масалан, ягон нафар меҳмон занг назада ба хонаи мо меояд ва мо бояд ягон чиз омода кунем. Ана ин хел ҳолатҳо мо наметавонем ки дар чунин ҳолатҳо торт гирифта омода кунем, вале ба ҳар ҳол бояд пеши меҳмон яъне дастархон холӣ набошад. бале. барои ҳамин ҳам бинандагони азиз мо фаромӯш кардем ки бо шумо салом кунем. Албатта дар ҳар як барнома асал хеле саволҳои зиёд медиҳад ва аз ин рӯ ҳама гап фаромӯш мешавад. бори дигар салом бинандагони азиз. салом. ин барномаи ширинак аст ва ман асал бо ҳамроҳи апай Фараҳноз ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳем. аниқтараш мо дар ин барнома кӯшиш мекунем то барои шумо омода намудани як нави шириниро ки хеле зуд омода мешавад ва барои он ягон маҳсулотҳоро пешакӣ тайёр кардан ҳам лозим нест нишон диҳем. аниқтараш чӣ тавре ки қайд кардем, одатан дар ҳар як хонадон чунин ҳолатҳо мешаванд ки меҳмонҳо меоянд ё ин ки мо бояд барои ягон ҷашн зудакак ягон нави шириниро омода кунем, вале мо вақт барои омода кардани шириниҳои боз ҳам калонтар, аниқтараш торту ягон нави дигари шириниҳои зеботарро надорем, вале ба ҳар ҳол мо бояд ягон чизи болаззат бо дастҳои худ омода кунем. аз ин рӯ мо мехоҳем то барои шумо як нави шириниро ки ҳамагӣ гӯем дар 5 дақиқа омода мешавад нишон диҳем. дар 5 дақиқа? магар дар 5 дақиқа ширинӣ ҳам мепазанд? албатта шириниро намепазанду шириниро дар 5 дақиқа тайёр карда мешавад. бовар намекунед? не. хуб, медонӣ чӣ? Рулетро медонӣ? бале. мо ҳамон хел рулет омода мекунем. вале рулет аз бисквит тайёр мешавад. бисквит бошад ками кам 20 дақиқа ним соат тайёр мешавад. боз ба ту чӣ хел фаҳмонам? ҳасиб хӯрдаӣ? ҳасиб? бале. ҳасибҳои калон ҳастанд ку? мо ҳасиб мехӯрем? не, ана ҳамон ҳасибҳои калон ҳастанд ку? мо ана ҳамон гуна ҳасиб тайёр мекунем. ҳасиб ширин нест ку? бале, ҳасиб ширинӣ нест, ин дуруст аст, вале ман нагуфтам ки мо худи ҳасибро тайёр мекунем. шакли ҳасибро дидаӣ? ана мо онро майда карда пасон истеъмол мекунем ку? мо ана ҳамон хел шириниашро омода мекунем. шумо гуфтанед ки ҳамин ҳасибчое ки ҳамин қадар ҳастанд ҳамаё? бале. ба бола шакар мерезем ки ширин шавад? не, асалҷон, ту нафаҳмидӣ. аниқтараш биё ман ба ту ва тамошобинон мефаҳмонам. бинандагони азиз, албатта дар вақти саросемагӣ ҳама худро гум мекунанд, вале мо бояд чунин набошем. аниқтараш чӣ тавре ки гуфтам, мо имрӯз як нави ширинии махсусро ки шояд дар 5 дақиқа дар 10 дақиқа омода шавад ба шумо нишон медиҳем ва асал ҳам дар тааҷҷуб аст ки ман гуфтам шаклаш ба ҳасиб монанд аст, вале асал ҳайрон шуд. албатта ин ҳасиби ҳақиқӣ нест, вале онро мо метавонем ба мисли ҳасиб бурида монем. умуман фикр мекунам дар рафти барнома шумо шоҳид хоҳед шуд. бале, бед тамошобини азиз, маҳорати апай Фаранозро месанҷем, ҳамин тавр не? бале, вале асал бояд кӯмак кунад. ту фикр накун ки қанотҳо нестанд, ту бошӣ истироҳат мекунӣ. майлаш. оғоз мекунем? майлаш. хуб,
мо корро аз ана ҳамин кулчақандҳое ки асал зиёд нахӯрдааст 5-6 дона хӯрдааст аз ана ҳамон оғоз мекунем ба мо ана ҳамин нави кулчақанд лозим мешавад бинандагони азиз ва шумо метавонед ҳамзамон аз дигар намудҳои кулчақандҳо истифода баред муҳим он ки онҳо беҳад сахти бад набошанд то ин ки мо тавонем аз онҳо ширинии мехостамонро омода намоем. Апай Фараҳноз, шумо дастпӯшак намепӯшед? Дастпӯшак мепӯшем, вале дастпӯшакро одатан дар вақтҳое мепӯшем ки мо бо ягон чиз бо хамир кор мекунем, вале мо албатта дастҳоямонро шустем ку. Ҳамин хел не кулчақандро бошад ҳоло гирифта майда мекунем. Ана ин калтаке ки ту дидӣ, яъне тирак мегӯянд онро, ин барои задани ту не, балки барои майда кардани кулчақандҳо буд. Хуб, ҳоло мо чӣ кор мекунем? Барои ҳолати мабодо ана ин гуна сачоқ лозим мешавад, яъне даст покун мегӯянд онро. Чӣ тавре ки гуфтам бинандагони азиз, мо корро аз кулчақанд оғоз мекунем ва ба мо ана ин гуна селофани махсус, яъне полиэтилен лозим мешавад. Мо онро тунук мекунем. Барои чӣ? Барои он ки кулчақандро дар болояш гузорем. Ана ин хел ба болои миз мегузорем. Ва инро ҳам мехӯрем? Не, инро намехӯрем. Ҳоло ту нигоҳ кун. Ана акнун кулчақандҳоро гирифта майда мекунем. Ман ҳам кӯмак кунам? Бале, метавонӣ кӯмак кунӣ. Бале, боз ба мо як зарфи дигар калонтар ҳам лозим мешавад. Ба мо ана мин хел зарф лозим мешавад бинандагони азиз. Барои осонтар шудани кор, мо кулчақандҳоро сараввал дар дохили он майда мекунем. Ана ҳамин хел. Нигоҳ кун асал. Хело ҳам майда, ҳа? Бале, вале бояд хокаи бад нашавад. Фаҳмам. Ана ин хел. Ва мо дар ин барнома барои омода кардани ширинии зуд тайёрамон кулчақанд чӣ тавре ки нишон додем, шири қиёмшуда, сметана, чормағз, какао ва танҳо маҳорати мо ва хоҳишамон лозим мешавад. Яъне чӣ тавр хоҳиш? ана ҳамин тавр агар хоҳиш надошта бошем мо омода карда наметавонем. Барои ҳамин ҳам то ин ки хоҳишамон боз ҳам зиёдтар шавад, асалҷон ту гирифта чормағзҳоро тоза кун, ман кулчақандҳоро майда мекунам. Майлаш. Кулчақандҳоро бинандагони азиз чӣ тавре ки дида истодаед бо ана ҳамин андоза майда мекунем. Агар мо онро бо ягон дастгоҳ ё ин ки бо ягон зарф агар кӯбем, онҳо майдаи бад мешаванд. Аз ин рӯ мо бояд танҳо бо дастҳоямон ана ҳамин гуна онҳоро майда кунем, то ин ки андозаашон ҳам хурди бад набошад. Асал бошад, чормағзҳоро омода мекунад. Ба мо чӣ қадар кулчақанд лозим мешавад? Кулчақанд умуман метавонем аз 500 грамм оғоз намоем ва вобаста ба он ки шумо барои чанд нафар шириниро омода мекунед бинандагони азиз. Айни замон мо 500 граммро истифода бурда истодаем. Шумо бинед ки аз 500 грамм чӣ қадар ширинӣ омода мешавад ва метавонед барои худ зиёдтар ҳам истифода баред. Сметана чанд қадар? Инҷо ба мо 350 грамм сметана ва 400 грамм шири қиёмшуда, яъне варёнка лозим мешавад. Чормағз чанд кило? Чормағз чанд кило не, чормағз чӣ қадаре ки мо дошта бошем, ҳамон қадар метавонем илова кунем. Агар тамошобин натавонад тайёр карда чӣ кор мекунед? Не, ман бовар дорам ки инро ҳатто ту худат танҳо низ омода карда метавонӣ. Ана мехоҳ бинандагони азиз, чӣ тавре ки дида истодаед, 500 грамм яъне ним килограмм ана мегӯна кулчақанд он қадар ками бад ҳам нест ва пас аз он ки мо шириниро тайёр мекунему мебурем онро, пас шумо метавонед аллакай шоҳид шавед ки чӣ қадар барои шумо лозим мешавад. Ман аллакай тамом кардам. Тамом кардӣ, метавонӣ пешатро тоза кунӣ. ана акнун асалҷон онро ки мо хеле хурд карда будем, онҳоро низ ба болояш илова мекунем. Агар илова накунем чӣ? Ҳиқиқат надорад. Танҳо партоем.
вале майдаи нонро партофтан ҳам мумкин нест. Апай Фаранос, шумо маро нодуруст фаҳмидед. Яъне чӣ тавр? Мо инро метавонем ба ҷубор партоем. Не, ба ҷӯи бор ҳам партофтан хуб нест. Мо метавонем онро ба паррандаҳо диҳем. ҳозир бошад, мо аз ана ҳамин гуна белчаи махсус истифода мебарем. Барои чӣ? ана акнун мо чормағзро низ хурд мекунем. беҳтар мешуд агар донаҳои хурдтарашро ба ман медодӣ, ҷудо мекардӣ, то ин ки корамон осонтар шавад. биёндагони азиз, агар чормағз набошад, шумо метавонед ба ҷои чормағз аз бодом, аз писта ё ин ки умуман истифода набаред. яъне зарур нест истифода бурдани чормағз, вале барои боз ҳам болаззаттар шудан мо истифода мекунем. ана акнун бин асал барои чӣ ба мо лозим мешавад. мо анами хел болояшро мепӯшонем. ана акнун бо тирак майда мекунем. бо даст майда карда намешавад? бо даст майда карда мешавад, вале мо саросима ҳастем ку бояд зудтар ба анҷом расонем. боз баъзеҳо бо корд майда мекунанд, вале умуман фикр мекунам ки ин аз ҳама роҳи осон, қулай ва зудтари он мебошад. агар одамон саросима набошанд, бо даст майда кардан мумкин ҳаста? албатта. хуб, бинандагони азиз, ана чормағзҳои мо низ хурд шуданд ва тавре ки гуфтем, баъзе аз онҳо бояд беҳад хурд ва баъзеашон кам кам калонтар бошанд, гӯё ба андозаи анамин кӯчақандҳо. ана акнун мо онро гирифта ба ман қайчӣ лозим аст. қайчӣ? бале. ҳаминро дар ягон чиз дигар мекардем намешуд? мешуд, вале бинасалҷон, агар бо ин роҳ мекардем, на дастпоку, на ягон чизи дигари мо ифлос намешавад, балки анамин селофанро мо гирифта ба ин илова мекунем ва тамом. болои мизамон низ равғанолуд намешавад. ин албатта хеле роҳи хубу қулай аст. биёндагони азиз, мо чормағзро бо кулчақанд ҳамроҳ кардем. на худи шумо бубинед ки онҳо агар якҷоя шаванд, ҳамроҳ шаванд, на андозаашон аз якдигар фарқ намекунад. аз ин рӯ он дар даҳон боз ҳам болаззаттар, яъне маззааш хеле бомаззатар мешавад. онро акнун омехта мекунем ва баъдан дигар маҳсулотҳоро илова менамоем. анами хел омехта шуд. ана акнун мо сметанаро ба он илова мекунем. анами хел бинандагони азиз, хуб мо омехта менамоем. баъди сметана ба мо чӣ лозим мешавад? пас аз сметана мо какаоро ҳамроҳ мекунем. баъдан шири қиёмшуда, какао яъне хокаи какао тарҷума надорад. тарҷума надорад? не, намешавад пеш аз сметана мо какаоро андозем? албатта мешавад. ин хеле хуб мешавад, зеро вақти хушк буданаш ҳамааш якҷоя мешавад, вале ман фаромӯш кардам ки пеш аз ин илова кунам. вақте ки маводҳои хушкро якҷоя омехта мекунем, ин хеле кори моро осонтар мекунад, яъне омехта карданашон осонтар мешавад. бо агар какао илова накунем намешавад? мешавад, вале бо какао фикр мекунам ки бомаззатар ва ҳатто зеботар ҳам мешавад. апай Фараҳнос, шумо гуфтед ки ма ба шумо кӯмак мекунам. бо чӣ кӯмак мекунам? албатта ман кӯмакҳои туро медонам ку фақат истеъмолашро метавонӣ, вале боз кӯмаки ту ба ман ҳоло лозим мешавад. анакнун бинандагони азиз, мо кулчақанд
чормағз, сметана ва какаоро ҳамроҳ кардем. ҳоло бошад навбат ба шири қиёмшуда, яъне асал Варёнка? бале, яъне ба варёнка расид ва мо онро ҳам илова мекунем. ба мо қошуқи тоста лозим намешавад? муҳим нест. мо метавонем бо ана ҳамин бе ин ҳам бо ҳамин илова мекунем ку. анамин хел онро ҳам Агар шири қиёмшуда наандозем намешавад? не намешавад. Мешавад ки аз шоколади обкардашуда истифода барем. вале ба ҳар ҳол шири қиёмшуда таъмаш беҳтару хубтар аст. хуб, анакнун онҳоро ҳам ҳамроҳ мекунем. мо акнун шириниамонро ҳамашро омехта карда шудем, яъне ҳама маҳсулотҳоро бо ҳам омехта кардем ва барои он ки ширини мо омода шавад, мо чӣ кор мекунем? мо аз ана мегуна силифани махсус, аниқтараш полиэтилен истифода мебарем. онро чун ҳар вақта дар болои миз мегузорем, ана ҳамин тавр ва пас он шириниамонро идома медиҳем. ҳа Асалҷон? Бале. Тамом, анамин қадараш ба фикрам ки кифоя аст. акнун шириниро бинандагони азиз ба болои он мегузорем, ана ҳамин хел тунук мекунем? каме тунук мекунем, боем ки вақти қолаб гирифтан душвор нашавад. мо ҳама маҳсулотҳои якҷоя кардаамонро ба болои полиэтилен гузоштем. акнун полиэтиленро бошад ҷудо карда намин хел мепечонем. Агар напечонем намешавад? Не, мо бояд ба он қолаби ҳасибро диҳем ку ам хел печонда зер мекунем. Агар мушобини намин хел салафан надошта бошанд чӣ кор кунам? аз ҳамон намуди салафанҳое ки ҳастанд, яъне анамон дар ҳар як хона анамин гуна салафанҳо ё ин ки мешавад ки аз анамон пакетҳо, анақтараш халтаҳои силофанӣ ҳастанд ку аз бозор мо ягон чиз мехарем, аз мағоза мехарем, ба мо медиҳанд. аз ана ҳамонҳо метавонанд озодона истифода баранд. бинандагони азиз, ба он намин шаклро медиҳем ва онро печонда ба яхдон равон мекунем. Бед ман ба яхдон мебарам. Мешавад. анакнун бинандагони азиз, мо шириниамонро ба яхдон ба муддати 25 дақиқа равон мекунем, то ин ки он хунуктар ва сахттар шавад. Асалҷон мебарад, ҳа? Бале. бинандагони азиз, инак ширини мо хунук шуд, яъне мо онро аллакай метавонем ки бурем. Асалҷон, анакнун ба ман дар ягон зарф каме оби гарм лозим мешавад ва кортро ман шон мегирам то оби гарм бирем. мо онро акнун мекушоем ва қадар дар яхдон ҷойтар расад, ҳамон қадар сарф мешавад. анакнун ба мо корд лозим мешавад. кордро дар оби гарм каме тар мекунем, баъд шириниамонро мебурем. анакнун ба ман якто зарф хел бо андозаи дилхоҳатон метавонед онро бурида ба зарф гузоред. чӣ тавре ки гуфтам, ҳар қадар ки хунуктар шавад, ҳамон қадар тар мешавад. зеро буриданаш осон аст. намеса бинандагони азиз, акнун онро ба табақча мегузорем.
بینندگان عزیز انا شیرینی مو و چطوری با قبل دیگر گفتم حسیبچه شیرینی مو آماده شد. چطوری که دیدید ما در یک مدتی خیلی هم کم همین گونه شیرینی با لذت آماده کردیم. و البته در حالت‌هایی که ضروری هستند و ما خیلی سراسیمه هستیم بینندگان عزیز شما میتوانید با استفاده از آن محصولاتی که در خانه‌تان هست انیخترش کلچه در خانه همه ما هست. بله. و سمیتان شیرین قیام شده و اگر خواهید میتوانید از چهارمغز استفاده برید. اگر نخواهید هیچ کم ندارد. شما میتوانید با استفاده از عادی‌ترین محصولات نمیگونه شیرینی زود تیار رو آماده نموده برای نه تنها مهمانان بلکه فرزندان خود یک شیرینی خیلی خوب رو آماده نموده پیشکش کردنید و فکر میکنم که با آنها پسند میآید. نمیخینی؟ نمیدونم من نچشیدم کو. مرحمت چش و پس من میگویی که میشود یا اینکه نه؟ بله. میشود دسال جان؟ بله. یعنی اگر آماده کنند با مزه هست یا نه؟ منم رفتم با مادرم میگویم که همین خیلی شیرینی پزند. خوب بینندگان عزیز در همین جا ما با شما خیر خوش میکنیم. ولی شما دیدید که هرچند اپای مستانه بیمار هم شده باشند ما با اپای فرهناز شیرینی خیلی هم با مزه پختیم همینطور نه؟ البته با شما نیز میتوانید در حالت سراسیمگی از چنین شیرینی ها آماده نمایید. حالا باشد ما با شما خیر و خوش میکنیم تا برنامه نوبتی خود و نزدیکانتان را احتیاط کنید. خیر.